Ҳамин видео биромада бошад, значит, Коля кидачи суми Коля нест, ягон кас алоқа нест, на Бобоҷон, на Абдуҷаббор ва ғайра. Ина додараш дар миҷа ҳузур дорад. Яки ман бовар намекунам, барои ки аввал охира ваъдая. Грубам боша, пик мемонен, ридагиян амаки. Маниҷа бачам гуфта, ки картаи Душанбе Сити падар мамонеу Россия ини оилама. Морам нияти дорем, ки ҳаму Коля бирояку, ҳаму сум ош шава, ҳаму комеда ҷамъ шидагияку, ҳамаш да ош шава. Ҳоҷи Комрон бачам мега, ки ягон дашта бовар намекунам, дадаҷон, худтон адвокат гире, мега, ҳамин пула натиян, видеошона буро, пула ман месӯзам, вай дигари мая, вай фарзанди мана, ягон кас чени ман намесӯзад. Иҷа ҳам халқ мехеза, ака, ҳам, ака, амният мехеза, ака. Я звонок кати файрод чо мекуна, ҳамаша патин, барое ки иҷа миллион омадагия. Инам имрӯз вохӯрӣ доштан адвокатҳо қатӣ, ҳама чизошон қатӣ вохӯрӣ доштан. Мана имрӯз бачаи ман адвокат надора, омад худам ба воситаи худам ку барвақт бачама мебировардам. Яхе занг мезанед, куҷо дай, куҷо ши, чӣ ба набировардинош? Баъд кесем, сабр. Ё мада ваъда намедода, ман хонаву дарма фурӯхта меомадам, ба ҳама ду хонаи сексия мефурӯхтум, меомадам, барвақт бачама мебировардам. Сум дар картаи хитон ҷамъ шид. Бале, алҳамдулилло. Сум дар дасти хитоне, бародарам. Бале. Охи нози худат адвокат дар кора, мегӯй, ки ман Тоҷикистон пул ташкил кардам, 300 ҳазори дига. Ҳамира интизор будем. Рустам Ашуров баргашт. Проекти «Чахчах гапучап», сезони нав. Темаи имрӯзаи мо: суми Коля Таҷик куҷо шид? Рафтем. Спонсори ҳамин видео Lead Energy. Бамаза, дар тамоми мағозаҳои шаҳри Душанбе. Сари аввали моҳи октябр бародар мо Коля Таҷика, Ҳоҷӣ Комрона гирифтан. Шав катянаи бародар мо буд, номаш Некрузай. Саҳар Коляра мегиранд и связь да наметуна биромада, мада занг мезана, пеши ман мебиёя, мошини ма кати мерем янгара, яъне ки зани Хонаш мегирем. Коля Таҷика ай хона ждать мекунем, мегиремша, документоша, ЗАГС ҳамаша мегира, мерем мошини ма кати, ма и янга. Рӯзи аввали қапидагишон мекоемшона, чанд отдел мерем, баъд яке аз отделои Котельникда меёвемша, правильно? Бале. Баъд аз он мебиёем. Некрӯз Бобоҷона занг задӣ, Бобоҷони 88 занг зад, гуфтем, ки бо мо ки кати Комрон, кати Коля, кати чӣ будем, связь да будем, тишина чӣ кардани будем, чӣ мегам, вообще видео пидео ягон хе ягон чӣ кардани набудем, барои ки Худмон ҳал кунем, ша, О, ҳам хел мақсад. Худмо ҳал кунем, лекин Бобоҷона гуфтем, ки бародар, инами номеро да, инами отдел дай, фалон, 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 мо ҷоша ёфтем, Бобоҷона додем. Бобоҷон усаш уже чӣ шид, чӣ нашид, видео кардан, и видеош ҳамаш бе иҷозати Коля будай, правильно? Усаш, Некрӯҷон, хуш омадӣ, брат. Видеора иҷозат будае, Рустам, а вақте гуфтанд, ки карта монем, мисол, ҳамин барои ҳамин кора дидан, вай гуфта, картаи зан мамонева. Коля гуфтай? О, а Тоҷикистона, Душанбе Сити отама монем, гуфтам, фаҳмидӣ? А вақте кор и хел видеора, навора тамошо мекунем, ки хай, карта пул ҷамъ кардесиан, мо ҳам хаб шидем. Аяму аввал худатам медонистӣ, мақсад, ҳамамон медонистем, ки кор ба чӣ дараҷа рай. Лек хай, омада омада ина результат ягон 2 моҳ шидина. 2 моҳ шид, ҳама тишинае, правильно? Ҳамин дина шав оташ занг зад, соати 3 шав. Отаи Ҳоҷи Комрон занг зад. Отаи Ҳоҷи Комрон. Маҷбур шид, занг зад. Занг зад, ки мақсад, ҳамира то ҳамин чина ягон чора надидан, ягон гап нашидай. Мақсад, пеши ҳоҷӣ дуромадам, ай пеши қатиш суҳбат кардам, ҳамин гуфтанд, ки ҳамин пул ҳозир дар дасти мо нестай, то шудои мардум фикр накунанд, ки пул ҳамаш дар дасти мо ана, мисол, мо кори моро ягон кас пеш бурдестай. Нигоҳ ка. Кора ҳеҷ Короткиш набуда. мегирем, нигоҳ ка, брат, короткиш мегирем. Нигоҳ, брат, ҳозир ту гуфтести, ки отаи Коля пеши ҳоҷӣ дуромада, правильно? Бале. Ҳоҷӣ иҷозати ҳоҷӣ кади, ҳоҷӣ ҳам қаждат, каждат, каждат, маҷбур шид. Оташа гуфт, ки занг биза Рустама, Мақсад видео куна. Яъне ки ин видео фақат ва танҳо иҷозати Ҳоҷи Комрон, ки дурун даштага, иҷозати ҳамун кади буромадистай. И якум момент. Картаи кира бад мондан? Картаи Абдуҷаббора. Абдуҷаббор кӣ мешава? Даям як мақсад шинос ҳам хе чихе додархон бигем да, додархони ҳам. Уна дар видео яке аз онҳое ки, яке аз шаш нафароне ки хеле истода буданд, ма додаршам, картаи ҳамура мондан. Оҳо, бале. Ба сурат ча мемонем, бачако. Бале, картаи ҳавая мо. Тамом. А бояд иҷода мақсад ханос бо чизи. Картаи вара барои боварӣ, хорошо, вай кияй, додараш гуфтагия, додарша? Додараш гуфтага не, ба мешинохтагӣ ма ки ҳоҷи додар надорад. Додар надора, ака надора. Мо пеши очаш рафтем, дидем, ки очашам подтверждать кард, ки надора, правильно? Мақсад ҳамун чанд қа пеш буд, рафта як моҳ зиёд шидагӣ будан, гуфт телефонҳо ма ягон кас ҷавоб наметия, короче. Бале, бачако, ина да ёдум зад. Пеши модари Ҳоҷи Комрон рафтем, хабар гирифтем. Мега, 3-4 рӯза, мега, ягон кас алоқа нест, на Бобоҷон, на Абдуҷаббор ва ғайра ғайра. Ҳамун темада коме ҳаста, ягон кас ҷавоб намеда. Э, бародар, ман трам хе мегум да, брат, нигоҳ ка, ту ҳуқуқе надорӣ, ки модари Ҳоҷи Комронда ҷавоб натӣ, барое ки ҳама надежда шумо дай. Одами наздик шояд. Одами наздиктарин, мисол. Месӯхтагӣ шавад. Яъне ки ай пеши моро модари Ҳоҷи Комрон занг зад, набардошт. Не ки майли, и совпадение. Баъд аз он бо чанд бори дига падарашка дига задем, правильно? Бале. Сабр, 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 Сабр. сабр, сабр. Мо то охираш дад кардем, ки ҳози видеои мо айни замон ягон каса тӯҳматкунӣ, хурдӣ, ҳалол, ҳаром, эхели тема дар мо нест. Ҳози мавзӯи мо Коля Таҷика бировардан. Падари Ҳоҷи Комронро занг мезанем, брат, гапа кам мекунем. Ҳама фаҳмед, ки ҳамин темара мо сар кардагем, не ки даже ман блогер шида ҳамин темара раскрывать накарда будам. Агар ман да ҳамин даркор мешид, давно мекардамаш. Не ки ҳози ҳоҷида занг мезанем, падари Ҳоҷи Комронда. Салом алейкум. Алейкум. Амак, чӣ хеле? Ҳози. Ина инамиҷа Рустам қати мақсад ҳавая я фикр кардему бини чӣ хел шид. О, рафтаст. Ассалому алейкум, ҳоҷи бобо, овози ман мебиёяд? Шумо соз, хуб, тенҷ? Номи ман Рустам. Раҳмат, раҳмат, Рустамҷон. Шумо соз, хуб, тенҷ? Ман ҳамин ҳозира худаш чӣ гап шуд, нашуд, намедонам, ҳамон одами главный гуфтум ку. Тағоҷон, як секунд, амакҷон, пеш аз суҳбат мора сар кардан як илтимос доштам, як савол доштам. Нигоҳ кунед, ҳозир шумо запись рафтаистед, инҷа камеро ҳаста, яъне ки Ҳоҷи Комрон, шумо диден, иҷозат дод, ки ҳамин видео шава. Ҳаму иҷозат кард, ки мо сар мекунем видеоро. Ина, марҳамат. Ҳамин иҷозати гап задан гирам. Бале, бале, тамом. Ба ҳазур гап задан мегам. Ман ҳамин иҷозати писарам кати ман ҳамин бега ина вохирӣ дорум, ҳозир мебиян, ҳамин вохирӣ ман нашуд, видеоя сар метиҳе, барое ки ягон кор результат накард, фақат ваъдая. Ай, бачаҳо, даводав кардем, мана Рустаму Бобоҷону меган, даводав кардем, пула додагем, аммо одами пула гирифтага ина ҳозир пеши ман омада сай. Мақсад, ҳозир мебияд, қати ман суҳбат мекунад. Ҳозир ҳамин ҷода. Не ки ман бовар намекунам, барои ки аввал то охира ваъдая. Аямо аввал фақат ваъда шидеста. Ҳозир амак шуморо чӣ гуфтанд? Ҳамин рафте Москва, шумо да чанд сум пул додан дар дастон, ки шитоби барои бачатон бояд даводава кунед, ису усу рафтантон? Ман омадам, ҳамин Бобоҷон ино кати шистам, суҳбат кардам, гуфт ки падарҷон, кора дидасем, гуфт, мана дар дурнуш ҳамаш кати ёли вохӯрӣ мекунем, мешинем. Запись рафтиста, я? Запись экран. 250 000 дор ҳисоб-китоб кард, расходия навистагӣ уда копия кардам, он мақсад иёша кард, он оли нимиш дар даст шай пул истодагия, мега, амоната тин ба тин месупорум. Мақсад, иёша гап зад, ки як тиниш мана дар кор нест, ҳаққи ҳалоли ҳаваяй, то охира дабартум, гуфт. Мақсад, не ки дабармай, не ки ман бовар намекунам, ки ина сари суд рафтам, дина адвокат набуд. Мақсад, он одамо гуфтем, ки ягон адвокат. Аҳа. Аа, Абдуҷаббор қативо хӯрден? Ман Абдуҷаббор катиам нав гап задам. Нав гап задам. Ҳами амак, як савол тимтон анҷода. Ҳами вақте ки ҳами пула ҳоҷӣ иҷоза дод, ки мақсад видео кунен, пул ҷамъ шава, короче, ҳамира чӣ ба да чи хито намонден, картаи хитона ё ки ай оилаша намонден? Мақсад, ай вай Абдуҷаббора мондагин картаву ҳами да худ дарак дошти, в курсе будӣ, ки ҳами кор ба ҳами дараҷа рай? Мақсад, ман дар Тоҷикистон будам. Аниҷа бачам гуфта, ки картаи Душанбе Сити падар ба моневу Россия ини оилама. Хай, акил монде, мақсад, мондем. Баъди мондан гуфтам, ман гуфтум, дига чӣ фоида дорам, правильно? А баъд Додархон чай Абдуҷаббор, додархони ҳамин Ҳоҷи Комронай. Хай, моям падар мега, ҳамин ваъдаям медод, чизе ки давай ваъда медодам, вай дама ваъда медод. Ман хезум биём, гуфтум, аввалда негуфтам, набиё гуфтам. Ин рӯз пага хабари хишай, хабари хишай. Дига охирон 16-уми числаям ман чироғ мондум шона, пага захестум, омадам. Мақсад, фақат ваъда рафта, то ҳозира ваъдая. Амакӣ, як савол: дар дуруни ҳами 2 моҳе ки сум ҷамъ шидагиай ва ҳоҷи Комрон дар дурунай, ай ҳамун вақт ягон бор хизмати молиявӣ шумо да кардан, шумо да модари модари Коляда Модари ягон ҳоҷида, сум пум роӣ кардан, ки яъне ки фарзандоштан, расход пас мисол. Ҳама вақт, мисол, медонам ку ҳамун сум, мисол, омадааста, барои ҳоҷӣ роӣ кардааст ҳамун халқ. Мисол, ҳоҷиам бовар кунед, ман хиёле намекунам, ки ҳамун бачако то ҳол хиёл мекунам, ки ҳавоё ҳаракат кардаистиянд. Ба гумони ганда намерем, иншолло, худое кунад, ки ҳавоё буроранд, ай қафои ҳамин шида бошанд. Морам нияти дорем, ки ҳаму Коля буроя ку, ҳаму сум ош шава, ҳаму комеда ҷамъ шидагия ку, ҳамаш да ош шава. Бовар кунед, Коля мебуроя, бо ризқи хича меёва. Просто Ҷон, ҳамин саволуда ман ҷавоб шатиём. Биё, Бале. саволта ҷавоб шавем. Дада синим шуд. Мақсад, пурсиди, ки фарзандон да, мақсад, ина ҳафтум фарзандша, ҳафт фарзанд дора. Ин Москва ба сетая, ҳамин Москва будагишда 70 000 то ҳамин рӯза додагиам фарзандош да, 70 000. Ҳамина ай картаи худаш снимать кардагия, кадомиш фаҳмидӣ, гуфтамуш, снимать кардагия ай картаи худаш 287 ҳазори бачама снимать карда, 300 000-и дига ай оилаш гирифтагиам, плюси 300 000 гирифтагиам, ки мо адвокат мегирем, кора пеш мебарем, мемурорем. Савол пеша ай занаш гирифтан, ай эка гирифтан. Ман як кило шакари шумо дар кор нест, пул дар кор нест. Ҳамин бачаи мана соф саломат бироре, чизе ҳаст нест, ай худтон. Ҳамин хел сухан кардум бобоҷон да. Яъне ки яке аз Ба ғайр аз пул ҷамъ шид. Ба ғайр аз пул ҷамъ шидан, ман ҳамҷа шуда, ту медонӣ, Не, кубра. мисол, ба ҳол савол теша, ба ғайр аз пули ҷамъ шидагӣ. Ба ғайр аз чиз Бегар ай пули 300 ҳазори янга рафтагиай, в курсе ҳо, 300 ҳазор янга бо, яъне ки Коляра сумша хичам гирифтагиам, правильно? Карташ бо дусада чанд ҳазори дига. Ай карта снимать кардагиам 287 000. Пуле ки мо ай усу роӣ карда будем хоҷи бачаам да, ки мақсад, ки ягон винудатса нашавада. Амакӣ, нигоҳ кунед, шумо барои чӣ ҳамин вақте ки Коляра қапидан, ҳамон вақт сразу нарафтену ҳозир рафтем, вақте ки уже дер шидеста, вақте ки уже время сахти баъд қимат шидагиам? Шуморо гуфта буданд, ки ҳоли на ё мо худ мо ҳал мекунем, правильно? Мо ҳал мекунем, коро туғрӣ шида омадага. Ин ҳафта одамизод чӣ кардай, шириш хом бурдага. Мо бовар кардем, меояд. Ина ин рӯз пага ваъда додан, баъди омаду мегӯянд, ки ай боло мо да ваъда додан, мо шумо да додем. Мақсад, ина агар дар ҷои ман шумо бошед. Баъд барои аввал пули ҷамъ шидагӣ савол теша, чанд ка пули ҷамъ худат дидӣ, мақсад, мисол, бо Бале. Баъди ки дига ай боварӣ буромада, худам хестим, омадам. Мерасавам дар дуруни ҳамин кором рафта Савол омада. теша, Ина барои аввал. адвокат ирӯз бояд гирумад, сай рӯзи душанбе. Худат ба мондум. чашм диди, ҳавай чӣ шаб. Тамом. 3 миллион чанд меган дар видео, ҳами рост боша, бугу. Инқа савол пешам мега. Худаш бо одам ёфтай, гуфтай, ки ҳамин одам да буроҳе, мана мебурора. Ё гуфтен, мо одам ёфтай, ки Яъне ки гуфтае, мо худмо кардаистем, гуфтае, правильно? Анаки нигоҳ куненда, иҷа ҳози бо гапе хеле мерава, амаки. Ҳаму бачаҳо ака бародаран ку, дур нестан ку, ҳавояда бовар карда, мисол, ҳам карташона модем, ҳам қафои кор мешем. Гуфта, чӣ хел на хеле сум ҷамъ мешава ё дар камера буромада, дар ҳама ҷо видео мешава, дар ҳама ҷо карта монда мешава, сум ҷамъ мешава, лекин айқафои ҳамин кор намешаванд. Ҳамиш камтарак аламовар нест, барое ки ӯ бача дар дурун, мисол, ба умедае ку ҳамин як кас на як кас чӣ кардаиста. Ина ман хиёл мекунам, ай рӯзе ки на як ҳафта шиш моҳ ҳамун ҷаин, ай ҳамун рӯз хиёл мекунам, кам кам айқафои ҳамин бачатон давидаистен. Ман хиёле мекунам, барое ки вай ҷигартона, вай айхитона, вай шумо агар ҳамун сум ози дар кисаи шумо мешид, шумо аю сум, мисол, левый певый намекардем, барое ки шумо барои фарзандтон Болош куш кардаистен. мекардева, ҳал. Дар болош хуш мекардену, мисол, тратить намекарден, фаҳмиден? Ҳозир ман хиёл мекунам, чиста барои ҳами бачаҳако, ҳами бобои, ҳами дар видео чанд одаме буд ку: Абдуҷаббор, Бобоҷон, бо як бародари дига. Ҳамо одамо барои просто ай кор, ай ҳами бозӣ буромада рафтан, шумо да отчёта бояд биспорам, фалон сум, фалон сум омад, инам, падарҷон, мегирен, шумо кати расчёт мекунад, ҳами кати ай ов чӣ мега, қоқ шида буромада мера. Ҳамиқа вариант доранд, барои ки сум уже омадагӣ, сум гиҷо дай. Ҳамиқа гап, амаки, фикри шумо? А чанд қа пул ҷамъ шидаги, худаш медонам ё амаки? Фикри ман, ҳамин ҳоҷиконлон бача мега, ки ягон ташда бовар намекунам. Дадаҷон, худтон адвокат гире, мега, ҳамин пула натиян, видеошона буро, ҳамин то пага бегаҳа пула надодам, видеоя сар метие, дигар ягон задний ход нест. Ман худам чӣ ҳаракати дорум, медавам, любой ҷош мерам, любой ташкати гап мезанам. Ман хеле фикри тарс фарқ надорам, ки мақсад ки тормоз кунам. Ама Ман месӯзам, вай ҷигари мая, вай фарзанди мана, ягон кас чени ман намесӯзад. Бале, амакиҷон, нигоҳ кунед, як бор дига бо иҷозати шумо ин видео меброяд, не ки агар видео брояд, шумо медонед, ино да чӣ хели проблема мешавад. И андак мандак неста. Мисол, Коля ягон хе бачаи простой камбағал неста, ки сумуш ҷамъш кардан там вайра чӣ кунад, закрывать. Иҷа ҳам халқ мехеза, ака, ҳам ака амният мехеза, ака. Я звонок кати файро чо мекунад, ҳамаша патим, барое ки иҷа миллион омадагия. Ӯ бародар дурунда ховай, ира ҷавобгариш сахти бад мешава, барое ки Распискаша Абдуҷаббор Айбан гирифт, дод манда, иди Россияя фақат 4 670 000 чандай. 4 670 000 картаи Сбери Абдуҷаббор омадагия, правильно? Тамом. Анаки нигоҳ кунед, бо Душанбе Ситида омадагия, ура ҳоли ҳисоб кардагӣ нестем. Не, бале. А Душанбе Сити чӣ картаи ки бугу, ишам пурсирусан. Боз ҳамин сухани охирон ман мегӯям: ҳамаш бачаҳо мақсад ина ба чизи худшон хизмат кардем, раҳмат, миннатдорӣ худман мерасонам. То ҳозира ман ҳамин рӯзам, агар ҳамин кор дурӯғ буда, то ҳозира дурӯғ кор кардагам против бачаи ман. Морам ба умедем, ки ҳамин видео наброя, амаки. Марам ба умедем, ки ҳамин ту занг бизанӣ, бигӣ, ки кор ҳал шид, бигӣ, барое ки, амакӣ ку, мо то ҳамин вақта, ман худам блогерам, то ҳамин вақта, 2 моҳ пеш ман ҳамин кора айсараш будагим, баъд ваёда передавать кардагим. Ман блогерам, агар ҳаминро раздувать мефорид, ман давно мекардамаш. Ман модари 80-сола дорам, ҳамин бачаи мана калон кардагия, не шаб ховай, не рӯз, бовар мекунӣ, кампир. Як я якта бачае, правильно? Анаки нигоҳ кунед, амаки, як момент дига ҳамо Бача дорам, Рустамҷон, ман ҳамагӣ ду фарзанд дорам, як бачаву як духтар. Фаҳмо, фаҳмо. Анаки як саволи дига, амаки, нигоҳ кунед, Абдуҷаббора карташ да ҳамун қад сум омадае, правильно? 4 670 гуфтед. Анаму пул ина нигоҳ Отчёт нигоҳ кунед, я момент аст, амаки ҷон, ҳозир агар просто тасаввур кунем, логически агар чӣ кунем, ҳамун хича додараш гирифтагия, правильно? Мо вақте Ҳисор, хонаи Коля рафтем, модараш кати шиштем, Коляра гуфт, ки чиз, Абҷаббор ами ҳар рӯз хонаи мада буд, хонаи мада мешиш, мехез, мехӯрд, таи бачам да. Ҳамун Абдуҷаббор чӣ хел позволять кард худашда, ки ай карташ ҳамун қасума бирора бита ва отчёт надошта боша ӯ одам? Вай мисол, агар мисол гуфтез, ҳозир мо то охира фикр, то охира умед мекунем, ки ягон хе кидачигӣ нашида боша, вале агар ҳами нияти кидатам дошта бошанд, ҳамо Абдуҷаббор намега, ки э, бачо, бесен, и бегона нестай, и акай май, и бовар кардай, ки ма картаи мада чи ма пеши халқ биромадам, додараш гуфтум, ҳамо ақаллан я сухан намекуна Абдуҷаббор. Бародар. Ҳозир, ака Абдуҷаббор чӣ, Абдуҷаббор чӣ гуфтеста дар бораи ҳамин масъала? Ки мега, ман мега, чин ба тин споридагим, дар любой ҷо ҷавоб мегу, мега, дар кору мега, ягон ҳаромхӯрӣ накардем, мақсад ҳамаш қоидавия. Вақте ки ман савол додум, ки распечатка чуа шаши чандай меган, и чору шаши чандай, и переходу доходи ихеухе гуфтан. Ҳоли ман дар ин бора чӣ накардам, ман фикри пул кати омадагӣ нестум, Рустам. Бале, бале. Мақсаде ки бачам буроя, ман гуфтум, бачам буроя, пул мондагишам айбитон, чӣ корӣ мекунед, Оллоҳ медонам худтон. Ман фикри пул кати омадагӣ нестам. Ман имрӯз бачаи ман адвокат надора, омадам, чӣ хел фаҳмед? Чӣ меган, се та адвокат Чӣ кор гуфтанд? кардестем. Се та адвокат кор кардестай, ижда додагем, ӯ ҳамун 2 миллион киҷо ҳамун қасума гирифтагиан, адвокат нагирифтиян. Ҳо, шумо рафтен, ҳо, шумо рафтен, яъне ки бо я адвокат дига гирифтем, правильно? Адвокат гирифтум, рафтум, ордер гирифтум, бачам айдурам отказ кард, гуфт: «Дада, ваёда ман гуфтам, одами мана қабул накарда, худшон одам ёфтан, дурӯға мега». Гуфт: «Видеошона сатте, як мошин», мега, «видеои ваёя сатте, мон тоқат касем, ки аввало яки рост меган». Ҳамин шав бачам гуфт, ки охирон бор қатид падарҷон гап намезану, мана бовар накунӣ, видео накунӣ, гуфт. Ман гуфтум: «Хоб, бачам, охирӣ дорум», гуфт, видео. Маҷбур шида охе, э, амаки, маҷбур шидаге одам. Ҳозир ман шуморо гӯш кардастам, аки дурӯғам нашавай, пашми танам хез, барое ки ӯ бача ба умедай. Охи, иҷада бо яхе одамо, охи, ака, ман намедонам уже. Иншолло, амаки, иншолло, амаки, 100% мешава, иншолло. Всё равно умед мекунем, ки Иншалло, мана гӯш кун, Рустамҷон, бачам худаш адвокат ё бачам худаш як одами зура ё одамуш ё мана гуфт, ки ҳамин рӯз пулаги ё 300 000, мақсад 500 тай, гуфт, дута мегирам да, якта барои узбек бача, мақсад 200 000 дар киса мондагия, 200 000 гуфтум, қабул накард, 300 000-и дига ман маҷбур шудам, Тоҷикистон ташкил кардам, мақсад ташкил кардам, ки ҳамин кора то пагаи дигар тайёр кунем, ки яки субут нашавад, мақсад замин ма фурӯше гуфтам. Ҳозир ҳамин фикр, ҳамин ки ҳамин рӯз ҳозир охирия, ман отказ мекунам. Ё гуфтан, отказ шуд, пулта пол намегардонем, метиҳем. Агар гардонам, тия, мақсад давода нагардонам пулшона, ман фикри пули ваё як халқ медонад, ҷавобу савола хати халқ мекунад. А Душанбе Ситиш Яъне ки шумо, яъне ки независимо от всего шумо сум айваё талаб намекунед, ҳамун сум чӣ хеле буд, мемона. Бачаи ман кани, саволи шумо фаҳмо. Мақсад саволи ман, ки ҷавоби пула худшон баъд метиҳанда. Ҳозир. Мега, ки бобоҷон мега, ки пул дар дасти ҳамин одаме, ки ҳозир пеши ман мебеҳа, ним соата, як соат пас вохирӣ дорем. Вохирӣ пагада буд, пагада буд, бо ирӯз шуд. Бо ирӯз шид. Э, амаки, амаки, ман шуморо як гаптон мегӯм. Ҳозир грубам боша, пик мемонен, ридагиян, амаки, агар ва ё ай ситуация, агар барое ки, амаки, нигоҳ кунед, а ҳамин ягон кас гудак нестай ку, ина марам, шуморам, ҳеҷ ка гудак нестай. Вақте ки 4 миллион, 5 миллион дар картат сум меяку, чашмо ҷекпот мезана, фаҳмидестен? Ӯ сум иҷа мерава, иҷа мерава, иҷа мерава, и сум уже дар дасти чанд одамай, фаҳмидестен? Иш бо агар инора бо агар расход карда бошанд, ира бо аз ҳози мисол кофтесиян, ҷамъ кардасиян, и кора по-любому ҳал мекунанд, насиб боша, агар даже сумшам ҳал кунанд. Не ки иҷа мо ҳози вақт 2 моҳ мора сарф кардем, яъне ки 2 моҳ мора просто так гузаронем ба умеди Ба бачако сабр шида. кардан, сабр кардан. Рустамҷон, ман дар ин 2 моҳ ман ҳамун гапи бачам, модари бачам кати ку худам ба воситаи худам ку барвақт бачама мебировардам. Ту бовар мекунӣ ҳамин? Ҳо, конечно, агар шумо ҳамун рӯз агар дар картаи шумо мисол сум меомад ё ки даже дар Абдуҷабборам бошад, сари ҳамун рӯзода я ҳамун ҳафтода мерафтен, агар ку шумо дофига кор мекардем, может, уже мебировардем. Ҳо, и варианта и варианта ма уже ай сарам гузарондагием, бале, барое ки шумо барои фарзанди хитон мекунед. Ё мада ваъда намедодам, ман хонаву дарма фурӯхта меомадам, ба ҳамун ду хонаи сексия мефурӯхтум, меомадам, барвақт бачама мебировард. Лекин ман бовар кардам, ёя и қасаму қасамхӯрӣ, ёя бовар кардам. А ҳозир чӣ мегӯянд? Пеш чӣ хел гап буду, ҳозир чӣ хел гапа? Кам тарак мада бадбинӣ кардаса, ки ман ёя бовар карда буда, ба ҳамин хотир камтар баъда ҳозир нагрузка шисай. Ҳозир шумо дар ҷо истодагин, дар ҷо истиқомат кардастин, ягон шароит кардан туна бачако? Хай, на бародарша, падараш омада, ҷураш не, додараш не, падараш омада, ягон условия, ягон хизмат? Ман дар Рустамҷон, ман ягонта шароит накарда, ман ай худам намонам, ай фарзанди худам намонам, ай ҳамо дурун мана бачам шароит кард, ай дарун ҳама тарафҳо мана инанҷа мошинам додагия, шофёрам додагия. Худо умша дароз куна, Худо ба вақта мушкилиша осон куна. Ман ай Иншалло. фарзанди худам надорам, ай ягон кас не. Ма ягон саволи конкретный дига дошта бошед? Хай, қатъи- Амакиҷон, хуш мекунем. чӣ дагане, саломат бошен. Як бори дига ина ваъда метам, ки ина мирӯз ҳами дуюм числое ки якум числое, якум числора видеора запись кардем. Баъд аз овозом омадеста, як, ду, се, як, ду, се. Баъд аз оне ки шумо рухсат метиҳед, видео мебурояд. Просто тапа тайёр карда мемонем, тамом. Видео амонатӣ дар дасти ма, иҷозати шумо кати видео меравад. Азор раҳмат. Ия ҳоҷи Корон писарам як моҳ пеш гуфт, ки буро, ҳами бачаҳода буро, видео ку. Рустам гуфта буд, правильно? Некрӯз. Хотир кардам, ки вай саросемаи мақсад дар унҷа бетоқатӣ касай, и бачаҳо хай даводав касе. Ман тоқат кардам. Яке гуфтем, бо ягон чиза ҷазир накунем, айҷа видео кунем, яке уҷа кадаиста бошанд, ҷазир накунем гуфта, сабр кардем. Ана ҳамин фикра кардам, азор, ана ҳамин фикра кардам. Чанд бор шуд, ман маслиҳат мекунам қати шумо. Ҳо, бале. Мақсад ки яки кори юям даводав касе, иқа меҳнати юям барбод натиҳем. Ана меҳнати ю бози ман охирон ама галавашон омада главнишон, аммо одаме ки 2900, 2 920 000 гирифтага, бози худаш дар ман алоқа биромад ку. Охир як саволи дига пешам, амаша Рустам. Накард, барои ки ман дина ё кати ҷанҷол кардам. То ҳамин вақт связь намебиромад, то ҳамин вақт связь намебиромад. Ҳамин рӯз биромад, ҳамун главный пула гирифтагӣ связь биромад, бози ҳамин адреса гирифт, пеши ман омадааст. Ана иҷа як саволи дига пеша, 4 миллиона, амак, иҷа дар мақсад. Сар занг занем. Амак, ами суми ки ҷамъ шидагия гуфтӣ, 4 миллиону 670 ҳазор, ози 2 миллион кунам, мисол 3 миллион шада, ҳисоб кунӣ, асал ништаги ҷое ки шитоби шумо 250 ҳазор додиантона, дига барои адвокат пул намераса. Мега, ки дар хона истодагия, бобоҷон мега, истодагия, ҳамин кор нашуд, мега, ман шумода ҳисоб кардам, месупорам, мега. Охи нози худат адвоката дар кора, мегӯй, ки ман Тоҷикистон пул ташкил кардам, 300 ҳазори дига. Охи пул мақсад. Мақсад ё ҳамун одами ман мега, ки адвокат дар кор нест, гуфтай, леки ман гуфтум, биё, ман одамат каси магам охирӣ гуфтум ку ози медия ман. Ши чи? Ҳавай гапма, ҳавай ответи ҳамун одама метиём. Мақсад ки қасаму нома метиём, мегум, паспорта биё, ман съёмка мекунам, айрегани хидмон будай. Ҳамин паспортша дод, съёмка кардум, бовар мекунам. Накард агар, мегум, ҷавоб мегирад кору, иншолло. Ҳама тарафа қатиш гап мезанам. Хай, тамом, амак, агане амак, мақсад гапа кӯтоҳ бигирем. Хай, бо чизе мешава, мақсад бо алоқа мекунем. Ҳамун чизои. Шав алоқаде. Панот ба Худо, амак. Шед, шед. Худованд барори кор донад, як Худо нигаҳбони ҳама. Раҳмат, омин. Шоҳ саломат ҳами бачаи мо бурояд. Иншолло, иншолло, мебироям. Иншалло, иншалло. Ҳар як одам дар худиш ҷавоб мегирад. Ин кору бори хатогиш. Акоз мо ягон тайвая гунаҳкор карда наметавонем. Бале. Бале, бале. Ҳамин одами основной ози ма бино, яъне чӣ мешавад? Тамом, тамом, амак, алоқа даем бу. Баъд дар ҳақшон дуогӯём, ки ҳамин бачаи мана дастгирӣ кардем. Ози ака ҳамин одама бинум, кани чӣ мега, рост мега ё дурӯғ. Тамом, чизи шид, бо занг зан мода, мақсад. Ҳамеша ман ҳатман занг мезанам шумода. Ҳаме ки занг задум, видеоя сар метед, тамом, дигар ай ҳамо дурӯғ хурсанд мешавам. Тамом, тамом, ака, тамом, мо хизмат даем, ака. Ки ман дар як ҳафта ай фикрам монда шудум қатиё баъда ҳамиёда мақсад. Тамом, амак, тамом, иншолло, ку бинем, ку чӣ мешава, ку биям, чӣ маслиҳат мешава, баъд боз занг мезанам. Тамом, ҷамъ басаган. Худо барори кор кунад я. Омин, гап нест. Омин, панот ба Худо, амак, майлиш. Хуб. Майли. Майл. Бачако, худтон гӯш карден, худтон тамошо кардесен, худтон фаҳмиден, ки бо иҷозати Коля, Коля як моҳ як моҳ. Як моҳ пеш падарша гуфтагия, падарш мо кати алоқада буд, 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 не ки то охира мо ба умед будем ва то ҳол ҳастем. Пока ҳамин видео буромадаст, ҳоли то ҳозира мо фикри ҳамин видеоро буровардани надорем, не ки оташ уже расчётоша гирифтагия, уже время нест. В общем, ту чӣ фикр дорӣ? Нами фикртан хеле кӯтоҳ кибратан ҷамъбастш мекунем. Хай, фикр монакун, ҳамин мақсад чизи буд, озе ҳамаша гап задем якҷоя, мақсад, хай, ку бо хучон чӣ кор мекунанд, ҳамин гап дар сари оташа. Анаки фикри ма, муҳтарам Бобоҷон Абдуҷаббор ва онҳое, ки дар ҳамон видео буден, мисол, видеоро ошкор карден, темаро ҳуй карден, шумо айни замон именно ма ягон намуд претензия шумо надорам, ай хотире ки ма уверенем, ки шумо дӯсти Ҳоҷи Комронен. Лутфан, ҳамин корро просто ҳал кунед. Бобоҷон, ту фақат ира ҳал карда метавонӣ, бовар ки шуморо як моҳ пеш мо видео карданӣ будем, не ки то охира ждать кардем. Бачако, коми ҳозир ҳамин видеоро тамошо кардед, ҳамин видео биромада бошад, значит, Коля кидачи суми Коля нест. Падари Коля Таҷик, Ҳоҷи Комрон, айни замон дар Москвай, айқафои фарзандаш худаш лично давидестай, 250 ҳазор общий сумаш додагиян, бо ай суми худаш ҳозир адвокат гирифта, айқафои кори бача шидестай. 284 ҳазор гиҷо шид. Тамом, в общем, давай, может, бо дуюм, сеюм час, хай, чи бугум дига, братан?